Худованди дунёву дин забонро кушоям бигӯям чунин. Зи баъди дуруди ҳабиби Худо саломи худро расонам бар шумо ва саломе ҳамчу ҳусни аҳди ёрон, саломе чун дили умедворон, саломе ҳамчу умру зиндагонӣ, вале гар умр бошад ҷовидонӣ, саломе чун паёми ҷон ба ҷонон, паёме чун саломи гарму ҷӯшон, саломе сад салом эй нури дида, салом аз ҷониби Салимиддин Нурзод бар шумо расида. Ассалому алайкум падарони олиқадр, модарони меҳрубон, ёру бародарону хешу ақрабон. Инак боз як рӯзи муборак, боз як рӯзи саид, боз як рӯзи хурсандие ки аҳли ҷамоати ин деҳа, ин шаҳрак мегӯем ин рӯзро бесаброна интизор буданд, фаро расид ва домоду арӯси нозанинро ба ин тахти шоҳона боз як бори дигар муборакбод мегӯям ва ба онҳо гуфтанӣ ҳастам: биншинед дар ҷойҳои худ. Марҳамат, домоди арӯси нозанин, биншинед. Биншин домод бар тахти шоҳона, биншин домод бар тахти шоҳона, табассум кун арӯс ошиқона. Бубин домод дар бар дилбари худ, ки ин расмест ҳам зеби замона, қадам ранҷа намуда ҳамчун мутриб, ки дар ин базм бо шеъру тарона. Албатта ин лаҳзаҳо гурӯҳи овозадори ноҳияи дӯстӣ бародарии Салимҷони Лоиқ ин лаҳзаҳо дар хидмати шумо ҳастанд ва аз номи ин гурӯҳ сад салом аз ҷумлаи дӯстони мо, сад салом аз ҷумлаи дӯстони мо, дӯстони дои мо, хандони мо, сад салом аз Салимҷони Лоиқи хушхони мо, аз гулу себаргаи бӯстони мо. Марҳамат, биншинед домоду арӯси нозанин, базми ин шабаро оғоз мекунем.